дар саҳроҳои хоҷагоҳии деҳқонӣ ҷамъиятҳои диёди халифазан ва сӯҷина набзи меҳнати илҳомбахш бо бахси рӯёндани ҳосили фаровон ҷӯш мезананд. деҳқонони хоҷагоҳии деҳқонӣ аз ҷумла саҳмдорони хоҷагии деҳқонии исмоилҷон маҳмадиев дар ин раванд азму талоши зиёд намуда бо истифода аз обу ҳавои офтобӣ ба кишти картошка машғуланд. Зев Хайрулло, ман хоҷагии деҳқонии Исмоилҷон Муҳаммадиев 27.5 гектар нақша дорем. Ҳозир 12 гектараш шинодем. Оянда бо худо хад бо манами дусереза бо мондагиша шинода плана мекунем. маъракии кишти картошка дар хоҷагии деҳқонии навбаҳори ҷамъияти диёди сӯҷина низ муташаккилона идома дошт. инҷо ҳамзамон бо истифода аз техника заминҳои шудгор ва ба кишт омода менамуданд. суҳбати мо бо раиси хоҷагӣ Шӯҳрат Анваров ҳаминҷо сурат гирифт. нақшаи картошкаиҷа кор доштем, картошкакорӣ сар шуд. мо план дорем, ҳамин 40 гектар нақша дорем. авду нақша 15 гектараш иҷро кардем. худо хоҳад ман ҳамин рӯзои наздик ва плана буд мекунем. картошкаи сорти Аладдин афғончи овора будем. мана саҳмдоро ҳама кори дост. худо хоҳад рӯзои наздик плана буд кара иҷро мекунем. плана буд мекунем. من قاسم شریفعلی سردار خواجه دیقانی حاجی شریف در میدان 40 ساعته کشک کاشیدم. کشک سرخ الیت رسی است که خدا خواهد امسال حاصل فراوان به دست میاریم. дар хоҷагии деҳқонии навбаҳории ҷамъияти диёди сӯҷина баъди коркарду истифодаи заминҳои бекорхобида боғ бунёд намуданд ки ҳар ниҳолаш имрӯз сарсабз гардида аз меҳнати пурмаҳсулу азму соботи онҳо дарак медиҳад. 9 гектар замина боғи нав кардем. ин худо хоҳад 30 солагӣ ба туҳфа мешавад. инҷа ҳар хел намуд дарахтҳо ҳаст. себ, чормағз, бодом, гилос, нок, ҳар чӣ хел дарахтҳо инҷа боғ ба шинондагӣ. худо хоҳад боғҳои нав мешуд. боиси дастгирист ки ҳоло инҷо ба масъалаи парвариши токзор низ таваҷҷӯҳ зиёд асту. дар ин бобат заҳмати токпарвари соҳибтаҷриба ҳоҷи Бобозоев бештар ба назар мерасад. ба хоҷагии моҳон токпарвариам ба роҳ монда шуд. ман инҷа ба соҳибкор Сиёев ҳоҷи бобо 25 сотик замин ба токпарвари роҳ монда. 12 намуди токо шинондан шурӯъ карда ба технологияш кати. инҷа тойфи, Ҳусайни, кишмиш, Мерседеси ҳарчи 12 намуд ангура ангурзор карда. кишти картошка, ташкили боғ ва бунёди токзорҳо ки боло аз хусусаш сухан рафт бор дигар далел буда метавонад ки деҳқонони панҷагентӣ барои таъмини амнияти озиқварии мамлакат бетараф набуданду имрӯз ҳам бетараф нестанд.